Дарное ей, а як майор милиция Алибой идив. идар амалиёти моҳи сентябри соли ҷорӣ алайи афроди гурӯҳи генерал абдуҳалим назарзода ба алокат расид гузошта шуд ба иттилои вазорати умури дохилии тоҷикистон мактаби таҳсилоти умумии шумораи панҷоҳу ҳафти ноҳия ҳамакнун ба номи ин кормандони пешинӣ дастаи таъини махсуси вкд гузошта шудааст дар маросими номгузории муассисаи таълимӣ масъулони вазорати умури дохилӣ ба роҳбарони ноҳияи айнӣ ҳамчунин пайвандони алибоидиев ширкат доштанд дар пайи ҳамла ба биноҳои пулис дар душанбе ва вадад ки мақомот муовини аввали вазири дифои тоҷикистон абдуалим назарзодаро ба даст доштанд дар он муттаҳам карданд чандин нафар аз кормандони ниҳодҳои қудратӣ кушта шуданд амалиёт алай назарзода ва афродаш рӯзи шонздаҳу сентябр дар давраи ромит ба поён расид